Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ва ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тағоев. Видеоро ки дӯстон чӣ хеле ки медонанд дар бораи ҷинҳо ва пеш аз видеоро сар кардан ба шумо гуфтаниам ки кадоме ки дӯстон дар бораи реклама ё ки сообщество ё ки поделитсия гап задан мехоҳад, марҳамат номрои ма дар ҳамҷоз меброя, дар WhatsApp фақат нависен, дар комментария хоҳиш мекунем ки нанависен. Ва мо шояд видеоро ки сар мекунем. Тайёре? Рафтем. дар ин видеоролик дӯстон мо дида истодем ки як чизи сиёҳӣ ба мисли хирс, лекин ин аз хирс каме ҳам бошад фарқ дорад, ба наворбардори мо ҳамла мекунад. агар ба хабарҳое ки дар таги ин видео аст ба онҳо гӯш диҳем, гӯё ки ин чиз одам будааст ва худашро ба тамом як намуд ҷондор метавонад мубаддал гардонад. дӯстон, ба гуфти шумо ин чӣ аст? фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. мо бошад давом метиҳем. ин видеоро бошад дӯстон, солдатҳо дар ҷанги дуюми ҷаҳон ба навор гирифтанд. онҳо дар вақти нигоҳ кардани ҷои худашон як ҷасадро мебинанд ки дар рӯи алафзор хобидааст. вақте ки онҳо ба назди ин ҷасад меоянд, онҳо ба чашмони худашон бовар намекунанд. рости дӯстон, ман худам дар ин видео он қадар бовар намекунам, барои он ки дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон оё камерае ки светаш ин гуна ва ба ин качества буд ё ин ки не, ва боз дар дасти солдатҳо камера чӣ кор мекард? ростиш дӯстон, ман худам бовар надорам. шумо чӣ бовар доред ё ин ки не? фикру ақидаи худро ҳатман оиди ин ҳам дар комментария нависед. як турист дар вақти ба тамошо баромадани худаш дар даруни сангсор як чизи хелом аҷоиберо мебинад ки ӯ ба мисли одам аст, лекин вай пашми сиёҳ дорад. ва ин шахс аз ҷайби худ телефонашро бароварда инро ба навор мегирад. лекин ин чизи хелом аҷоиб ва тарснок зуд аз ин ҷо гурехта пинҳон мешавад. ва автори ҳамин видео дӯстон мегӯяд ки ман ин гуна чизро бори якум аст ки мебинам. ин видеоро бошад дӯстон, тақрибан солҳои 1996 ё солҳои 1997 ба навор гирифтанд. дар ин видеоролик мо дида истодем ки як чизи хелом аҷоиб хобидааст ва ӯ ним одам аст ва ним гург гӯем. гарчанде ки дар бораи ин видеоролик хабарҳо хелом кам бошад, автори ҳамин видео мегӯяд ки ман дар ҳақиқат верволфро ба навор гирифтам. верволф гуфта ин як ҳайвоне аст ки ними он ба мисли одам аст ва нимаш бошад ба гург.
ва бо ҳамин видеоҳое ки имрӯз ба анҷом расид дӯстон бовар дорам ки видеоҳои ба шумо писанд омад ба кам ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш намоед то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст хайр дӯстон то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.